салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дар ҷама барои саҳара хостум камтарак аладушке блинчике намедонам қавси бачам накардам гӯем вайша хамирша тини ки баъдам ранги блинчикам накардам амин миёна намедонам чӣ мешавози қа кефири прострочный будам мивайда чином дора холодильник да тиришидаги буд ҳамро андохтам тухмо ми камтар орду шакара сода андохтам ҳозир камтарак роғани дигаш бурезам айдум наброя инҷа сковородка мондам гарм шавам хел тез пухта гирам мегум барои кӯдакоро чанд қашид накардам рости гап намедонам як ду моҳ шид накардам анам блинчик хела шид накардам кӯдако навай хоб хестан аминҷа бозӣ кардистан то иштиҳоашон кушода шидана ноя ман мепазам кӯдакои ки боам хеле мехӯрам себа инам хел мекуна нозиям бачам тамоман пичоқ шам ёр нозия ты ёра хел кадая себоя ки кад дурӯға нагӯ нодир тамоман пичоқ пустиш кати намехӯра инам нозия инам хел мекуна мега акун всё тамом мега ки барам партом миёра аврана дарам дуруни вазам мепартояд хел мекуна ки устишта уже донак дора вай дора барои бисёр вақт тоза мекунам баъд лагандаёно хушрӯ мехӯранд то охирша поли ҳам дурунша ҳам берунша пустош тоза мекунам хуштобам хеле исреф нашавад ҳозир як сковородкам гарм шид камтар роғанш кунам идам роған қуш кунам камтар як тавалам химайдак андохтам кучи хел мебиёя ба ин дафъа хел калон карда мепазам тез роғаншава фикрам бисёри бад кардам тагишта дӯстони азиз дар ҷама ҳама блинчикои пухта шидам сковородкам ки калони хушрӯай тез пухтам пеш камакак мепухтам як 10-15 гӯем монда мешидам ин сковородкам калони хушрӯ буд дарав тамом шида кӯдако хурда сер шидан ино гӯем зиёдтӣ шай инам хел омадан хелом ғавс мебиёд ки уқа ғавсам наомад хай нормал меомад инам хел майдал калон ҳар хела гӯем размерошон ҳама хел пухтам инҷа камтар мевашон майда кардам пустиш тинекаки хушрӯ ки ҳастай ҳам пустиш кати хӯран гуфта мо байноша гирифтиму тамом хел гирдарак майда кардам кругли мева ҳама вақт тоза кардаги мондаги боша исм меран якта мегиран исмен ам хел мехӯрам тоза накардаги боша ам хел нимколахӯр мекунам ам хел мепартоям як газ гирифта барои ҳама вақт ам хел карда мемонам нозия мандарину нағз мебина апелсина охир нодия тамоман намехӯра фақат себ мехӯра барои ҳарча тайёр карда мондам хай иместа как кишна шидан омада мегиран амҷа якта мехӯрам ма ака обеда тайёр мебинам ҳама ҷои посудаи ҷазиратага ҷамъ карда мешумор ай қафои авқоти обед мешавам ягомчи обеда тайёр мекунам айла уборкои хонаам мекунам айла гӯем авқот накардаам мегирам ҳаво шамолай намедонам имрӯз берун мебирам кӯдакора авқота кунем ку баъди обед бо мебинем дӯстони азиз мо биромадем кӯдакоқати намедонам ҳозир ё магазин мерем ё площадка мерем ҳозир билаем ака ҳаво камтарак ханук шида кӯдакора бо курткаҳои вайшонам пӯшондам амқаяктаи буркуки вайшон пӯшондам нодир биё дӯстони азиз мо иҷа магазини оке омадем магазини супермаркет накр қарор дест пағам будеста ин бачаи ма банан 85 рубл аз ягон чӣ мегирем мерем хона ягон мевагӣ
тарбуз набуде. Ҳар дафъа мебудем тарбузи нағзам набуде буда ки оз нест тарбуз. Я дигар ҷо даем тарбузоша. Мо ай магазин биромадем дӯстони азиз. Ай окей. Ай мороженое гирифтем. Я упаковка 6 дона дошта. Ай мегирифтем упаковка басери. Я хаям дета батон, якта шампун барои Нозира. Якта барои столош халичи гирифтем. Нами. Чӣ мегӯям? Чӣ холворо? Сидушка чия? Збес мекунам метинта озбес. Бетоқата. Кудаки бетоқат. На духтаро. Ё упаковкаошон тамоман дигар хел будиян. Дуташ миндал кати, дуташ дигаш намедонам. Ҳар хела арех кати, инаи айниш беарех. Ҳам хел. Оз мехӯран ака кудако мерем кӯна худохоҳад. дӯстони азиз, дар ҷа барои бегаҳа мехоҳам ки камтар қуртов кунам. Қуртов ба фатири варақин. Инҷада камтар шир гирифтам, намак, шакар, камтар дрожжу, камтарак рӯған. Наглазам хел гӯем. Ман дута мекунам, дута амин средни мекунам. Ози орчака андохта хамиршам мешурум. Ба шир кунен, хамиртон хеле вай намеоя. Чӣ хел гум? Хамиртон каша намешавад даруни вақте ки кефира мерезен. Агар ки гӯем об кати куненам хел хамир резонаки бад мешава. Дар даруни амин вай вақте ки кефира мерези уже мулоими бад мешава. Оз як подписчик мара совет дод ки шир кати ки ҳам хел вай мебиёя. Тасмаи хушрӯ мебиёя, хеле об намешава. Чанд бор мехонада фатир када рӯи кадагиян овардагиян бо ма рафтагӣ буду мада додан ҳам хел фатирошон вай сахтака ки хушрӯ оварда қуртов кадам вай нашид, об нашид да вақти вай. Да вақти ки қуртова уже тайёр мекунӣ чӣ хела камкак места уже вай мешава. Мулоими бад мешава фатири варақин. Курак боша созай хай, варақин боша оби бад мешава, хеле гӯем мулоими бад мешава вақти вай кадан. Камтар иста уже хурдан намефура. Барои мо якма ба шир якм бора кардам мебинем ку чӣ хел мебиёя. Оз ма орда андохта хамири сахтака ки хушрӯ мешурум мемонам камтарак дам мегиря ба тинук када иншоалло ки рӯғани шедрилета шакида камтарак дамаш метим баъд мепазам дутта фатир мекунам. дӯстони азиз, дар ҷама якм зуволама тинук кадам. Амхе рӯғани сливочни масла шедрилета об кадам. Ин бачаам омада да дан шак шудистай. Ам хел рехта ози шотка кати шакидестам. 0-1 0-1 ши? Нияз волай диган. Фақат ам даҳанша нишон метия бечараи бачам. Нам хел хушуға усакак мешакем. Ё ҳар дашам ҷа столари мондиян штиян. Стола ку хуни гузарондагием. Бе бачам. Ам хел ози вайш мекунам. Мешакамша. Усира бачам ёрдам нате учаш худаш мекуна. Ин кати мепечонамша ба мебурамша. Ози бо нишонтон метиям. Надир ҷон? ҷони учаш имрӯз оби гармон омад. Ҳар даша сразу даровардам овози дарондам. Оби гармака ки хушукати хали серано ба оби гарм кадаги хиёл мекунам ки адуши овози намекунам одам. Обозишон медарондам оби вайкати уқа хиёл мекардам ки тоза намешавам. Оби даст назан бачам усрава инҷа. Готова басака бачам ёша да уз волай дига мешакем. Оби гарм омад имрӯз 29. Намедонам ки ин влоги ма кай меброя. Хулосаи гап ки оби гарм 29 мода омад. Имрӯз ҳам генерални уборка ҳама ҷоя фол мулои ҳамая бо гӯем белез нашу кадам вай кадам оби гарм кати оби хунук кати серано хиёл мекунам ки тоза намешава хушрӯ. И клёнкаи прозрачни ки ҳастай нағзае ки вай намешава. Шута тозаш бачам шута тозаш мекунӣ. Даболои ами тинук кардам. Даболои ами ягон чиз дига напартофтам.
бо вақте ки вайшид корм бучид бо хамиру чизо ма гирифтам бо як феришуш мекунам болошао покуш мекунам тозаш мекунам тамом инам хайр оз майра хушрука шакида печала кунам тестис дим шавай кунам ки уже бегаш тестемода инам хел вайш мекунем мепечонем ҳамин вайкати тиракати аён байн оз мадута мекунам баъд мепечонамша аён байн дута мекунам оли аю доскаҳои кругли хушрӯй хеле дагистански доскаҳо ҳастай барои намин самбусаву барои ҳамин чизоро вай кадан беҳад хушрӯй тахта дорум болудая хушрӯ метавай гирам дабулуш пас вайо мамона минунисо мамондам вай аяму тахтои кругли фурдайма аямно оли закас мекунам амно маҳқулай баъд фатиро ҳама чия дар болош бемалол вай мекунем дар болош бемалол тунук мекунидai хеле круглиай хушрӯай ира мегӯям яким набурам бо дарсахон ма метарсам дар болои ҳамблои на хушрӯи набинед чхел хушрӯ мебияй хем кунем ҳама қабатош маълум мешавад оз якинаш дам мегирав тез ниша тунук мекунем дӯстони азиз инам хел якум фатири ман хел тунукш кардам инам ғавсию вайш тунукиш аз якум мухпар када мемонам намедонам мухпараш кунам ё накунамша ҳам хел гӯем ваёш варақош хушрӯ истодай ё ки ҳам хел вилкаш занам ё камтарак вайш кунам бимонамша ки ваёш гум нашава варақ будагиш гӯем ҳам хел маълум истода ба зеб инам хел духовкаи вай чия дамондагӣ моз гирон мекунам мемонам пухтан мегирав ма айқафои камтар дига кор бурон мешам боло инҷа хушрӯкада шакидам болои стола дигар волаша да маразелик мондум вайш камтарак серуған омад ин хели тунукаданаш вайшид қин шид мондумша ки камтарак сахт шава баъд иншоалло вайш мекунам вайшам тунукада мепазам иша аввал пухта гирам баъд вайша ира инҷа кухнида мондем бениҳоят удобне ки ҳама чиза гӯем вай мекунем ҳама корта болои столда мекунӣ гӯем дӯстони азиз ҳозир ма харид омадам хонада меҳмон омадеста барои ҳами чизе ки дар хона гӯем набуд рафта магазини манетика харид карда омадам камтар мевагиву ширинӣ ҳамсинфи шавҳарам омадеста дарсахон тайёр кардан дар кор хатира мондуму давида рафта магазин харид карда омадам дадаш намозхонӣ омада серано намефаҳма ваё чи дар корай барои дарсахона ҳам занак бояд худаш равада хел дӯстони азиз дарсахони ма тайёр ҳозир шавҳарам берида занг занам ки омадеста вай мекунам қуртова тайёр мекунам инҷаам хел скромни як дарсахон тайёр кардам хел мевагӣ шудам обоя сразу омада маразелник дамондам хунакаки хушрӯ шида ҳам хел вай кардам тайёр кардам дар инҷа чой гармак мондум ҳозир меҷӯша чой гармак дам мекунам инҷа рӯғани маскай об кардагиш ҳозир об мекунам барои қурто инҷа помидори будуринг зелин пиёзи сафед тайёр кардагиём ҳамаш тайёр ки шава осонай гӯем
фатиро ман мондам духовкада гармакак истодай. Шавҳарам ки гӯям ки тайёр кун дарав ма амин вайми кефира аралаш када сметана кати намак када фатира майда кад дарав тайёр мекунам. Уже ҳама чизам тайёрай. Инам хел нодира гирифта берун буромадан шавҳарам ки ғам натия мара. Нодир қатишон места вақте ки меҳмоно омадан ман ками якта ҳамсинфшонан вақте ки омадан ман худам мебурам ино шавҳараму нодир қати ошношон мешинан. Қуртов гӯем пад закас қуртов закас кадан ҳечи накаям мада як қуртов ку гуфтиям амдахай ино вай гӯем бехабар як бора инҷада коршон пайдо шуда омадам тумин ба шавҳарам файрод кард ки ябора биё гӯем мешинем ба мери хонад дар дигар шаҳр дар Сургут зиндагӣ мекунам ва ё ҳамхел як гӯем ҳамсинфо мешинанд ҳамсӯҳбат мешаванд. ази ҳама чиз ма тайёр мекунам баъд қати нозиямо меброем ягонҷо тамошо мерем то шитани ноя мардаку хучон мешинанд. инам хел намозои аср гузашта омада берун рӯшанай. дӯстони азиз айҷама кефир сметана камтар намак духтам хел шӯракш кадам ранги бай шуда ранги меги чака боша чакаи хонагӣ хеле бамаза мешава вақте ки сметанаш андозӣ таъмана мегӯ ки кефираем хел ранги чакаи овкадагӣ воин мешава. ино яз намак мекунам болои хуртов пиёзи сафеда қати вай дар болоям хел вай мемонам хуртов баъд ваям руғана барои рехтан аз ин камтарак гармак шава вай ма реза кардам инҷа фатирма нахел майда кардам и ошно шавҳари ма хати шавҳарам вай кати мехӯранд қошиқ кати мехӯранд барои сокоша майда майда кардам ки удобни боша намедонам ки хуҷандӣ ки ҳастанд шавҳарам вай ҳамсинфшонам вай мехӯранд качоям бироварда мондам қошиқ кати мехӯранд намедонам ҳамқа мегӯм ба даст хӯрен ба мазае не меган мадам хел маҳфулай меган чи қанағз мебинам шавҳарам қуртова намедонам ба даст намехӯранд яки так баса ка гарм шид круғана мемонам дӯстони азиз тайёр шид. сару сима матлисез бояд кунам баром телефон кадиса. дӯстони азиз инам хел қуртовма тайёр кардам муаккози меброем. инам хел салати мондагира дар лаган гирифтам қалафри свежи наёфтем магазин ам қалафри қоқ доштам гирифтам оз якамо меброем қати нозия пуштестай ҳама корма шидам рафтестем аку берун. Голой фиши хонаи мо бин чақа хисистай мо буромадем қати нозия вайо рафта озиравем площадка мерем вай рӯз буромадем площадка рара смотри куда идёшь вай тупаки вай доштем хали намо сабукакое ки сурати тарбуз доранд ҳам хали буд ай площадка гӯем кадомиам гирифташ наёфтемша кадоми гирифташ наёфтемша ҳозир мега ки нозия кадоми бозикаи се рафтем ячик мо нагирем арбуза ҳозир мерем ку медода бошанд монага ки яшмо нестай натиян монба нодир қайдадашо гем меҳмонкатӣ мешинад.
آمده در آمدیم. ای آنوایو اونجا دان توپته گفت فناکو توپا نمی گرفته باش آمده این همین توپا گرفتی هنو دیرده так нархшам буда инҷа 389 рубл. Яна бузикаист. Майдаку. Хай нагирам. Қуртои мана қариб хурдан. احمد خرسان میشم که وقتی اوقاتم نمونه اگر اوقات مونه خیال میکنم که بیمزه شده نخوردن گفته زیغ میشم بیمزه بوده گفته این تربوزه کشتیم چرا نمیدونم که این سال تربوزه که یکم برای چشتیستیم تربوز وای بیمزه بوده نیش چون تماما نخوردیم تربوز چشتیان که بیمزه موندیان همیشه بیمزه از یک ما جمع گیر میکنم قفایی جمع گیرم میشم نماز بخونم تیز با قفایی جمع گیرم شوم